Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд нигаҳбон бошад. Хоҳиш мекунам, ба диққат гӯш кунед. Хусусан ин видеои мо дахл дора барои модарҳо, яъне ки занҳо, хоҳарои муслима, шахсое ки либосҳои дароз мепӯшанд, шахсое ки сатр мебанданд. Хуб, ин манекетҳои ҷа мебинед, дар дарун ё нестанд, ҳастанд кам, ягута ягута, аммо либосҳои асосӣ дар дарунанд. Мо айдара нишонта метиҳем, иншоалло. Чӣ хеле коза ман аввал нишон додам, ба иҷара омадем. Хирос мегардӣ, ина торговый центр Текстил Профил, ина дар даруни ҳамин ҷа аст. Рост мере, чӣ кор мекунӣ? Бисмиллаҳ, медурем. Масале боз дорем, медурем, иншоалло, ҳамроҳи ҳамон бародаре ки савдо мекунад суҳбат мекунем. Хуб, биёд. Хуб, ассалому алайкум, яборга ака, биё салом кунед. Хаза акам салом кунем, суҳбат кунем. Хуб, акаҷон, соҳиби бигем магазин, либосҳое ки дида истода дар иҷоҳоди, иншоалло, бо дар рӯи экран мундан мегирам. Ҳамин либосҳои киртаҳои дароз, кардиганҳои дароз, палтумҳои дароз, сатр, ҳиҷобҳо, духиёи турецкий, духиёи мақсад қимат дубайский, ҳама чиз ҳаст. Ин бародар дар ҳамин ҷа хазайнай, аммо фақат модаро ба диққат гӯш кунед, ки ин бародар дар иҷа кам еста, иҷа ҳамсараш, яъне ки як хоҳари исломӣ хидмат, мо дар камера нишон дода наметунем, савдо мекунем барои занҳои. Наге ки иҷа биёем, мардо савдо мекунем, не, зан ҳаст, аммо дар камера вай гап зада наметунад. Ба он хотир, акаҷон, салому алайкум, яборга, гап зан. Шумо дар иҷа чӣ мефурӯшед? То ҷое шунидам, оптом а мекунӣ, доставка мекунӣ, ба ҳама шаҳрҳо мемонӣ. Хоҳарои, мисол мегӯем, як кирта махурша, як чиз нишоншо метиҳем, чӣ хел мекунанд, чӣ хел ба онҷо ба почта дар чанд рӯз мерасанд, як хушрӯ гап зан. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Борои мо борои аз Турсия, бисёр боро аз Дубайам ҳаст, ипекоам ҳаст, абайоам ҳаст. Борҳое ки барои ҳамун модарону хоҳарон, борҳои дароз барои бародароне ки барои ҳамсарашон. Борора ба ҳама шаҳрҳои Россия аз 10 000 доставкаи бепул равон мекунем. Як ҳафта як бор ба Душанберам равон мекунем. Як ҳафтада як бор, рӯзо якшанбе, иншоалло. Ҳам оптом дорӣ, ҳам розница дорӣ? Кадом товаре ки маъқул шавад, мо аз производитель постараться мекунем, оптом оварда расонем. Ҳама намуди шарфҳо ҳаст, сатро ҳаст. Хуб, дӯстони азиз, нигоҳ кунед, бародар блогер, ранги оратор гап занад. Тамоми намуди нумолҳо, чӣ мегӯянд, шарфҳо, сатрҳое ки мебинед, барои шумо ҳастанд. Модарои азиз, илтимос, акам, лайк, комментариётон не, видео паҳн шавад. Морам мо ҳаракат мекунем, ки як рекламаи хуб кунем, як аз фоида кунем, морам фоида мекунем, яъне ки барои реклама. Баъд духиёи оригинал дора, ихе какой-то халам палам, духиёи оригинал дубайский, бомба, чӣ мегӯянд, чётко. Ҳозир иш мардакия мо санҷидимаш. Хулоса аз ин ки тамоми намуди либосҳо ҳаст. Модарои азиз, инаи кардиганои дидаистодаи, кардиганои дароз, яъне жемпурҳои дарозе ки барои замистона, палтумҳо, костюмҳо, инаи шапкадору бешапка, ёқадору беёқа, себдор, тамоми чиз, инаи попушҳо, ҳамаи чизе ки дидаистодаи, ё аз чиан, ака, Турсия меён ёшан? Турецкиам ҳаст, хитоиам ҳаст. Хитои фабрика ё хитои простой гуфтем гапо? Не, фабричный. Фабричный, дӯстон. Фабричный под заказ. Чӣ бугум? Сумкои ма брендовам дорем, сумкои кожаный. Торговый центр қарор дорад дар ай метрои Котельники, маршрутка 5 минут меояд, метавонед бишинед, биёед. Яъне дар иҷа бидуне ки аввалш парваргоҳ 100% модар, яъне ки як зани тоҷики худму савдо мекунад. Ба рақамам ам телефоно ки ҷавоб метиҳад, телефони дар рӯи экрана. Ҳамсарам. Яъне ки дар телефон, бародари азиз, хоҳиш мекунам, кадме ба зани якумта мегирӣ, ба зани дуюмта мегирӣ, мақсад либос, илтимос, телефонҳоро модаро ҷавоб метиҳанд. Ҳаракат кунед, ки вақте занг мезанед, шавҳар доранд, як ҳурмати иззати мусалмония фаромӯш накунед. Агар дар кор нест, ғам натиҳ хоҳара, ам хеле кардиган сурат бигиред, ватсап хати, иншоалло, ба занои дин фароҳӣ кунед. Ҳамон хотир и дахл дора барои одамое ки мақсад хайкам. Хеле хуб, дӯстон. Ютуб канали моро чиз. Ютуб канал шад, агар ютуб дошта бошад, да ссылка шад, чӣ мемонам. Мемонам. Як товарда видео обзоро мо дорем. Дар ютуби худтон? Дар ютуби худмон ба ҳазур метавонанд подписаться кунанд, метавонанд ба ҳазур тамошо кунанд. Обзор шад. Видео обзоро. Ҳар як мисол Ҳар як либос. товар ҳаст. Ҳар як товар замҷа ҳаста. Бале. Чӣ бигум, як нуқта бас аст, агар шуур аст. Дӯстони азиз, магазин қарор дорад дар аму торговый центр, чӣ буд, фаромӯш кардам шумо. Текстиль Профиль. Текстиль Профиль. Адресиш улица Ленина, 47. Улица Ленина 47. О, Дая зелёный парак ряд. Номрота мемонам, ака, дая парак адреса мемонам, чӣ мегам, маршруткаша мемонам, ссылката дар таи видео мемонам. Илтимос, видеоро паҳн кунед, дӯстон. Сатрҳо, либосҳо кадмет ки метунед, дар ҳамин метрои Котельники биё, иншоалло, харид кунед. Худо нигаҳдор, барори кор, илтимос, дастгир кунед. Ман ин видеоро ҳаракат мекунам дар Инстаграмам партом, ҳаракат мекунам дар Телеграмам ва Ютубам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Хуб, дӯстони азиз, хеле ки нишон додем иҷа, бояд як чиз я фаромӯш накунед, ки ҳамин либосое ки мебинед, ина мисли арӯсиҳо, ина либоси зард ё ки сирх, метавонед барои прокат бигиред, барои арӯсҳо истифода баред, метавонед ки бигиред, чикор кунед, барои баъзе одамо барнома минанд, кино мекунанд, ягон консерт мегузаронанд, метавонед прокатам бигиред, истифода баред. Хулоса, акм иҷа чизои занакӣ бисёр аст, ҳамаи чиза гуфта наметавонам. Тамоми намуди либосҳо барои модарон, барои хоҳарон, барои тамоми занҳо ҳаст. Иншоалло, метавонед ба дили пур бигиред, истифода барои. Рақамҳо дар рӯи экран, сайтошон, номерошон омода, метавонед, иншоалло, будроед, дар уҷарам хушрӯ тамошо кунед. Худо нигаҳдор, раҳмат.